шумо соҳибкор ҳастед ва мехоҳед ки маҳсулоти шумо дар бозор шӯҳрат ва ё ба қавли дигар харидори зиёд ёбад? оё мехоҳед ки тамошобинон ва муштариён бо як нигоҳ маҳсулоти шуморо дар бозору мағозаҳо шиносанд ва доираи онҳо маълумот дошта бошанд? мо дар идораи телевизион ва радиои вилояти Хатлон омодаем ки ба шумо кӯмак кунем. бо мо дар бахши тарғибот ҳамкорӣ кунед, маҳсулот ва хизматрасониҳои худро дар сатҳи идеалӣ ва бозоргир бароред. мо барои ҳар як тиҷорат хоҳ хурд ё бузург рекламаи креативӣ ва касбиро пешниҳод мекунем. ҳар як бренд ва молро ба тарзи эҷодӣ ва мукаммали телевизиониву радиоӣ муаррифӣ мекунем. мо ба шумо хидматҳои гуногуни тарғиби молу хизматрасониро пешниҳод мекунем, аз рекламаи аудиоӣ ва видеоӣ то наворҳои эҷодии касбӣ ки дар барномаҳои телевизион ва радио пахш мешаванд. ҳар як ширкат ва тиҷорат имкони пайдо кардани муштариён ва ба даст овардани шӯҳрати зиёдро дорад. бо шароити муфид ва нархҳои дастрас мо дар тарғиби бренд яъне молу маҳсулоти шумо кӯмак мекунем. муштариёни мо аз натиҷаҳои ҳамкорӣ қаноатманданд ва тиҷорати онҳо дар бозор бо суръат рушд мекунад. барои муаррифии бренди худ ва ба даст овардани натиҷаҳои аъло акнун вақти қулай аст. бо мо тамос гиред ва беҳтарин хидматҳоро дар телевизион ва радиои вилояти Хатлон барои рекламаи молу маҳсулотатон дастрас кунед. телефонҳо барои тамос 207 30 100 900 10 40 16